знако ҳаст, ҳамин лави раҳа хитон метонен ҳам хеле нами знакоре на як ду се ҳисоб карда рафта мегирем. ҳамаи ҳамин ишораи чикнакои роҳан ҳамаш. ва дар Тоҷикистон мо дута дорем, якта ступи дарога дорем, якта стоп дорем, халос. Якта главни дарога. Ҳамаам як хел ҷуда аст, як хел ҷуда нест. Дар пеш як светофор, худтон назар кунед чанд қадар знако аст. Пиёдагард, главни дарога ва номи кӯча ва на ҷои велосипедгард. Ино ташаббус надоран, асосгузор надоран, не ки мардум ки муттаҳид аст, ҳукумат кор мекунад. мошинои инаи мошине аст ки мошине ки мусрора мегирад. ин компанияи ам хел баъд ногуфта намона лави раҳ бинен дарахтои Аврупо чаро ростан, яъне ки чӣ хел инаи дарахтора диден, яъне ки анаи хел вехошонда чӯ монда, яъне ки сетаги чӯ монда дарахтора рост мекунанд барои ҳамо дарахтои Аврупо. Инам бибинед, яъне номои кӯчаҳо ҳаст. бибин раҳи рост чап мерай, трамвай мегзара, главни дарога оҷа пешеход ҳаст, ҳамаи ҳаме знакҳои наиҷа мисол гирем барои барф иҷа ман кардан мана короче раҳи рост шайта ва худата баъд обеспечиват кардани лавои раҳҳоро бибинем чӣ хел обеспечиват кардаги аст бехатарира. яъне ки инсон ҳайвон ягон чиз иҷа гузашта наметавонад. ами тинкае ки аст ҷои ӯ тарафш ки хонаҳо боша, агар назди хонаҳо домо ам хеле гирифтагӣ аст ҳамаш, ки агар ӯ тараф хона боша наздошон ам хеле дорад. барои ки тараф ҳайвон пайвон одам хайҷа ҳайвон акам ҳайвон саги пишкаста бо пишим гӯем ки чӣ кор кунам нагзара. хуб инами ҳамаи наме знакҳое ки зард мебинен, зард мешава, ино яъне ки времени знакан. агар ки таъмир шида иста боша роҳ, ягон ҳодиса боша, нам хеле алиш мешава. яъне дигар е знакҳоро пачиняция намекунӣ, фақат знаки нами зарда пачиняция мекунӣ дигар иҷа. ё ки раҳо агар нахе паласаи зард задагӣ боша, яъне ки танҳо иҷа ремонт рафта, иҷа метро шида истодааст, иҷа метро кандистанд, таи шаҳра метро рафта истодааст. барои ҳамон иҷа раҳо уже тағйир меовард. иҷа дигар ҳар як рӯз пас ҳар рӯз тағйир меоварад. иҷара мекунанд мешаванд, ичи мегзаронанд, дигар ҷо мегзара, раҳ иваз мешава. ҳама вақт дар иҷа дар ҳамон бигем ки знаке ки ё ки раҳе ки паласаи зард кардагӣ аст, гӯем ҳамуда пачиняция мекунӣ, халос, дигар ҷо пачиняция намекунӣ. бо вуҷуди ҳамаи ҳами знакҳо времени ва гӯем ки на постоянне ҳамин знакҳо задагиш барои мардум аст, халқ, ҳамин бехатарӣ барои ронанда. меган дар Аврупо мошин рондан қиин аст, не? агар ки знака бидонӣ ҳамаи ҷо ҳамон знакҳои хича дора. дар Тоҷикистон мошин рондан қиин аст, барои он ки намедонӣ дигар иҷа ки прав асту ки неправ аст. яъне ҳам хеле мушкилиҳода гирифтор мешавӣ дар Тоҷикистон. ина иҷа метро шида истодааст, метро давом дорад. ягон бор не ки ҳамин ҷама чанд бор гузаштам, ҳамин метро ина қариб пӯшид,
ягон бор ҳамин чира надидам. Ягон раҳбари ҳаминҷа ягон чира надидам. Бибинед шумо фақат знак ҳисоб кунед. Знак бибинед ай раҳ аввал айси иҷозат буд. Ози уже айси иҷозатиш додан ҳамин раҳ. У тарафда раҳи времени сохтан, у тараф қати иҷозат аст бо раҳи у тараф. Ина ҳамин ҳамаи ҳамин знакҳое ки мебинед, тақрибан мо чанд омадем, 1.5 километр омадем. ҳозир бигем омадаги раҳмон мо тақрибан 1.5 километр омадем. 1.5-2 километр да омадем. ҳамин ҳама нами знакҳои лави раҳа бибинед. ҳама ман аст, ман нест, тупик аст, ту тараф гудак аст, велосипед аст, линияи автобус аст, автобус дар ин линия метавона бигзара, айҷа поворот мекуна, аз линия ин линия мегзара автобус, бус дар инҷа мегарда, пропускат бояд кунӣ, раҳ битӣ, иҷозат битӣ. инами ҳама инами дута полоса прямо иҷозат аст, полосаи охиру тараф гаштанда иҷозат аст. ҳар як шояд ки 10 метрида 20 метрида як знаке задагӣ ҳастанд. ҳар як 10 метр 20 метр як знаке ҳаст. як чизе ҳаст ки тра ишора мекунад, ин тараф рав ё тарафи чап рав ё тарафи рост рав ё иҷозат ҳаст ё ки иҷозат нест. ҳама инамиё ай мошин да гуфти ҳамун знак бисёрай меган ку на главни дорога это буд мешава, кальцавой мешава, пешеход мешава, номи кӯчаҳо ва чӣ хели мошино калон гурзавой иҷозат аст, легковой то чанд тонара 16 тонна иҷозат аст, то 5 тонна иҷозат аст, то 6 тонна ин раҳ омадан мумкин аст. 16 тонна боши уси мерай, 5 тонна боши иҷозат дори, 3 тонна. яъне ки инами дами Аврупо ба фикр ман одам да ку ҳами знак бисёр аст. дами Аврупо ай одам да знак бисёр аст. ҳамин қадар бехатариро таъмин кардагӣ ҳастанд барои ҳамин мардум. чӣ қадар бигем ки расход кардагианда хел бигирем. мо кальцавой да мегардем тараф берем. бор барака тараф берем. бор барака. бибинед дар як кальцавой светофор агар ман шумода поюм фуром агар ҳисоб кунам, шумо хитон дар як гирди кальцавой чанд дона светофор задагиянд? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 я тарафишда нами я тарафда 9 та светофор задагия, 9 та 10 та даже як ҳам тарафда и тарафишда бо 10 та, ҳар 4 тарафишда 10 таи светофор задагия. яъне ки як кальцавой агирдиш 40 та светофор дорада. ай пешеходни светофор, яъне ки сар кардаги то главни светофорро 40 дона задагия намҷа. бовар накунед, ман ҳисоб мекунам. нами як инами светофоре ки агар оз бигирем, як ҳамин светофор аст ки иҷозат бояд дусту бигарди ё ки рост бирай. ду тарафа бибинед, якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта, ҳашт. хай намиҷа худиша 20 та қариб задагия. ин намиҷа худиша 20 дона светофор задагия. ин эҷа ки нахи корхона ягон чи боша сразу ограждение гирифтагӣ аст. ягон чи нагзара раҳода гуфта. хеле ограждение дорад. знакҳоро ҳисоб кунем бародаро, знакҳоро баъд нагем ки тоҷикистондо айгаштара мебири як дона знак намебинӣ. инами қадар тинкара бирида заданда, ҳам хеле аз знак сохта заданда, тоҷикистон қувва надорад.
رقص باشه، سرود باشه، امام علی در کنجمانی باشه. این را ببینید، سویتافور را ببینید، حساب شاگو میکن چند تا سویتافوره. ببینید طرف که خونه هست، خونه ها اینم خیلی اگرجدنی داره، جایی که خونه هست اینم خیلی اگرجدنی ها داره، برای که اون طرفی اگرجدنی خونه میشه و اینه طرفش هم راه همه خیلی است. شیشه است، اون طرفش هم میبینی، خیلی طرفش هم نمیبینی، هیچی نمیکنی، گذشته نمیتونی. این همینجا یک کلچوای است. من همینجا یکون جوزی کلچوای هم میستم. انا همی کلچوای همه همی سویتافوروش هم شما دا حساب میکنم. خیتون حساب کنین، یک دانه کلچوای دا چند تا سویتافور موندگی است. چه ها اجازت میتن چی خیلی چند قد زنگ موندگی است. یک کلچوای 4 طرف است. این را خیتون باید بها میتین. نامجوزی من میرم یکونجا میستم و میگردم میام اینمی کلچوای سویتافوروش براتون حساب میکنم میتون و با تمامی اساسگزار صلح و وحدت پیشوا و رقصه ها ما اولش که کلچوای نداریم با فکرم دارم تاجیکستان مددگی نیستم. فلان گفتم نیستم که اینجا پلیت شب دست